салом ҳамроҳони азиз, умедворам хубу саломат ҳастед. барномаи нобиғагони фарду аст ин лаҳза манзури шумо. мо тасмим гирифтем оид ба тарбияи кӯдак ки барои ҳам волидайн ва ҳам ҷомеа бисёр муфид аст. барномаеро омода намоем то дар якҷоягӣ аз таҷрибаҳои ҳамдигар кӯдаконамонро шоду солим тарбия намоем. барномаи нахустини мо ба кӯдакони гурӯҳи синну соли то 3 сола навзодон ва кӯдакони хурдсол мебошад. зеро дар синни аз таваллуд то 3 солагӣ кӯдак рушди хеле босуръат дорад. падару модарон дар ин давра бояд бештар ғамхор бошанд, зеро кӯдаки навзод комилан аз нигоҳубини онҳо вобаста аст. ҳар қадами хурди инкишоф аз аввалин табассуми шуурнок то қадамҳои аввал барои волидайн хурсандиву имтиҳон аст. маслиҳатҳои зерин ба шумо кӯмак мекунанд то ин солҳои аввалро бо муҳаббат, сабурӣ ва фаҳмиш гузаронед. ёдовар мешавем ки шарики барномаи мо ширкати Linda Vid мебошад. шири модар беҳтарин ғизо барои кӯдаки навзод аст. тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ, танҳо ширдиҳӣ дар моҳи аввалини ҳаёт тамоми маводи ғизоӣ ва масуниyaтеро ки кӯдак ниёз дорад фароҳам меорад. шири модар дар баробари серғизо будан инчунин кӯдакро аз бисёр бемориҳои сироятӣ ҳифз мекунад ва равобити эмотсионалӣ байни модару кӯдакро мустаҳкам менамояд. дар Тоҷикистон анъанаи ширдиҳӣ қавӣ аст. аксари модарон кӯшиш мекунанд кӯдаки худро то синни 2 солагӣ шир диҳанд ки ин қобили дастгирист. албатта ҳолатҳое мешаванд ки модар шир дода наметавонад ва ё шири ӯ ба кӯдак намерасад. дар чунин вазъ истифодаи ғизоҳои сунъӣ ёрии хуб мерасонад. муҳим он аст ки чунин омехтаро бо маслиҳати пизишк интихоб ва мувофиқи дастурамал тайёр кунед то кӯдак тамоми витаминҳову ғизоҳои заруриро гирад. агар кӯдак бо шири сунъӣ ғизо гирад ҳам ҳангоми хӯрондан ӯро ба оғӯш гирифта навозиш кунед то робитаи шумо ҳамчун модар ё падар бо ӯ ҳамоно гарм боқӣ монад. шумо ба кӯдаки худ шир дода будед ё ғизои сунъӣ додаед ва чӣ таҷриба гирифтаед? шарҳи худро дар комментария ба мо нависед. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати Linda Vid мебошад. Linda Vid бо витамини D, қатрае аз витамини офтоб.